санҷиши зеҳн, озмудани фаросат, дақиқ ва мутамарказ кардани диққат унсурҳоянд, ки дар шоҳмот барандаро муайян ва мушаххас месозад. бозингар нахуст ақлу ҳуши худро ба бозӣ мутамарказ мекунад ва мутамарказият асоси варзиши зеҳнӣ дар бозии шоҳмот мебошад. бар ин асос ҳар ки ба шоҳмотбозӣ машғул аст, тамрини зеҳнӣ мекунад ва тамрини зеҳнӣ омили бедории фикрӣ ва зуҳури озодандешӣ ба ҳисоб меравад. бо ҳамин мақсад дар шаҳри Душанбе мусобиқаи шаҳрӣ оид ба шоҳмот баргузор гардид. дар он кӯдакону наврасонӣ аз 6 то 16 сола ва ҷавонони аз 16 то 20 сола ширкат намуданд. боиси хушҳолист, ки имрӯзҳо волидон муҳимияти иштироки кӯдаконро дар ҳар гуна маҳфилҳо дарк намуда, фарзандонашонро ба чунин маконҳои тамрини ақлу зеҳнӣ ҷалб месозанд. Мы сюда приехали на турнир по шахматам. Мой сын в 1 классе проявил наклонности именно по шахматам. У них был один обязательный урок раз в неделю. Вот. И мы заметили, что у него способности к шахматам. Отдали его на кружок к Сухробу Пулатовичу, нашему преподавателю. Такие турниры необходимы для развития ребенка. Это расширяет кругозор, для адаптации очень полезно. агар баъзеҳо ба хотири гузаронидани вақти худ ва аз рӯи шавқу завқ ба шоҳмот машғул шаванд, пас Маҳдия Саидова барои шоҳмотбози беҳтарин шудану ифтихори волидон гаштан ба ин навъи варзиш рӯй овардааст. Я очень-очень хочу, чтобы я выиграла. И я хочу, чтобы я первое место заняла. И я хочу порадовать своих родителей, чтобы они со мной гордились, чтобы меня очень любили сильно. мусобиқаи шаҳри Душанбе оид ба шоҳмот то 10 январ идома карда, як марҳилаи интихобӣ ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва чемпионати Осиё ба ҳисоб меравад. масъулин дар ҷанбаст барои ҳавасманд ва қадрдонии ғолибон онҳоро бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз мегардонад.